Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошина Макаса хуш омадем ба канали Дударактон бардаро. Дуромадан баъбар фақат ами лайкҳоро бизанен. Подписатсия кунен, мошинои нархҳои дастарс мепартон. Шумо успед кунед кадомида чӣ намуди мошин маъқул бизатина дар комментария бинависа. Насиб карда боша бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро. Чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо як кинои нав рафтаиста ки миқдори чиптош кама. Бидурен ҳама касая дастгирӣ кунем. Бисёр не ҳами як донаи, ду донаи, 10 донаи бигирем. Партони худаш бозӣ дар муддати 2 рӯз тамом мешавад, барое ки количество чиптое ки ман меонам гарени миқдори чиптои камқати хеле ягон составда ягон кас хеле камвилета мақсад кам чиптага намегзарона. Барое медорем ҳама каса дастгирӣ мекунем. Нарх як дона чиптаи мо 45 сом, 10 та бигирен, як та туҳфа мешавад. Ҳаматон омад бурдбори хонам, насиб боша ҳаматона финалда интизорум. Марҳамат бардарои ҷон, боз як Toyota Camry навбатӣ нархи дастрас кадоми спед кард бошавад. ин нархҳои дастрас чиста барои шумо бардаро, фақат шумо лайкҳоро бизанед, подписатсия кунем бардаро. Бардаро ма садқа нархи дастрас ҳуҷҷат солна дура. Утилизация дошта ҳуҷҷат солнаш бучидаги да бардаро на марҳамат болати. Пешиш 4 диска балон як лайк хела марҳамат болати қафуш. Марҳамат болати тараф. Ози нақша мегум бо як гуфти гапу. Хайрон шудари қафу электропакет марҳамат болати салом паталок тоза. Мана 4 дар электро, коробкаш боша автомат. Абё мотор 2.4 бардаро, марҳамат ҳолати фартуки пеш қати стойкоил анҷуроно нозада. Нарх боша медонед нархи чӣ хел дастрас бардаро ана 2007 сол 68000 сомон боз муомила мешавад кадом спед кард ошава. Рақамо табугака 904 61 273 марҳамат рақамо зери навода занзан алоқа дорем. Марҳамат бардаро, бисёр мардум Toyota Axio хоҳиш мекарданд. Марҳамат бардаро, солона ҳуҷҷат утилизация ҳамаш кардаги тайёр. Ака солиш чандай? Оҷи солиш чандай? Сош 2011 бия ҳолати багаж акшо ака бинем. Марҳамат як ҳолати багаж мебинем бардаро. Свети трёх компонент дора бардаро, марҳамат атсекои қафош нозада бардаро. Мошинча ака бинёяд тоза буда марҳамат. Дидесен чӣ хел тоза. Хайрдоро бошанд дар алоқа бирои нархи гарени дастрас арзон бардаро. Марҳамат ҳолати салон дарои қафо мебе салон. Марҳамат ҳолати салончаша бинед чӣ хел хушрӯ. Поли мошин губкард кадаги 4 дар электро, марҳамат ҳолати коробка боша мех автомат, климат контрол, монитори заводскои қати. Марҳамат як ҳолати мотор шумо мебинем бардаро. Хулас бардаро нархи дастраса кадом успед мекунанд хеле оша ҳолати фартуки пеш нозада мотори 1.5 ба километри пачка. Хулас нарх боша бардаро 87000 сомон боз муомила мешавад кадом успед кард ошава. 87000 сомон боз муомила мешавад. Рақамо табугака? Рақамо табугака? 900 900 17 37 17 марҳамат рақамо зери навода занзан алоқа дорем. Марҳамат бардаро, хундай туқсон нархи дастрас кадом спед кард ошава. ин нархҳо чиста барои шумои подписчикои муҳтарам, фақат шумо лайкҳоро қадрдонӣ кунед, лайкҳоро бизанед. Сош 2013 бардаро, солона ҳуҷҷат утил дора ака. Солона ҳуҷҷат утил дора, сош тимболи 2013. Нархш медонед нархи гарени арзон ва арзанда. Омади шеринар бардоштӣ. Марҳамат ҳолати тараф як салончаша мебинем. Дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон, салон латасами болош чиқоло хушрӯ каҷдаган. 4 дар электро, блокировка дар, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори заводскои қад. Биё капоч акшо ака. Мошин халиҷия бардаро, ана марҳамат неки нархи даста амиё 800000 боло ҳастан поёне бардаро. Мо старатсия кардем ки бо тимболи мотори ди донс қати ҳолати фартуки пеш нозада. Фуки мошин нозада тоза. Нарх боша бардаро 88000 сомон боз муомила мешавад. Рақамо табугу ака 04 869 669 4 тараф марҳамат рақамо зери навода занзан алоқа дорем. Салому алейкум мардуми YouTube ама каса созен хубе, ман ҳазор омадтон мегӯям барои дастгирии аввалин дараҷа беҳтаринтон, барои комментариҳои беҳтаринтон. Бардаро кадоми айҳози айбозии мо чипта хайрдорӣ кардагӣ нестем, бидурен айҳози даномтон садқа чиптотона хайрдорӣ кунед ки финалшам наздик омадааста, финалшам қариб шидааста бардаро. Баъд рӯзе ки финал меонем чиптат намерасад, акамада нарасид, акамада ихе
ба ҳамин хотир чекта парто нархи чипта 45 сум 10 табиги 1 та туфа мешава бардаро кана рақамои ватсап осонакай зери наварда 556 3 та 20 салом нест чекта парто туҷи автоматик иштирокчӣ бозӣ моша миқдори чиптаон бардаро бо мегум камай шанси бурд калона ҳаматон да омад бурдбори хонаи бардаро рафтем навара то охира тамошо мекунем. Марамат бардаро BMW F10 нархи даст аст кадом успед кад оша омади шербача гирифти мошинчара бардошти ба кадом хотири бардаро соз 2012 якм дим дараҷаш абиё мотор дизел кадом успед кад ошава шерина нархи дастрас бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед мошин хубиш дача бо корейский вариант бардаро марамат як гирди чарх мезанем марамат ҳолати қафош 520 IG бардаро хулас марамат олай тараф як олати салонша мебинем скачои зурқати дар қафо мебел салон электропакет бардаро марамат олати салон потолокшам тоза 4 дар электроблокировка дар мебел салон гуфтем бардаро ду тарафа мултиро рули м-пакет дошта салон коҷнисон скаменко лифт коробка автомат бардаро ҷон ҷостикдор монитор калон климат контрол старсоф гарени гап хабари созкат бардаро корейский бардаро дидесен корейский люк ҳам дошта бардаро марамат як олати моторша мебинем марамат бардаро абиё мотор дизел бардарои ҷон марамат олати фартукпеш пешно зада мошин корейский мотор коробка кузов 100%. Нарх главный нархи дастас нархи арзанда уже ма ми реклама дарош овикат муже реклама киндадам ама часпидан надурмад нарш боша бардаро нархи дастас 119000 сомон боз муомила меша кадом успед кад ошава рақамо якара зери намодаменом занзай алоқа дабрӯй марамат бардаро боз як бора портер бардаро бисёри мардум хоҳиш мекардан рафти обязательно портерои зур шабанавор гина марҳамат бардаро тамошо кунед фақат шумо лайкора бизанед харидоро бошанд алоқа даброин ака як динё дора 1 та 2 та 3 та 4 та полем портеро ами ака буда худозу як таша навор мекунем далиша боз занг мезанед алоқа даброин нарх намо мекунем биё пеш савдо мекунед хеш бардаро хели бордош бо бардаро бортик доште мақсад тайёр кадаги тайёр да мақсад неш бе бортик дора неш бортик дора бардаро дидесен 4 диска балонош она ин мошино вагон ахчон тозан дар қана нигоҳ кунед комплектатсияи зур мебел салон дар пеш электропакет да тарафа мултирул дошта бо коробкаш боша механик марамат ҳолай тараф салон топ тоза паталош тоза скаменкош кожини зури бад хулас моторш 133 CD мотор дора бардаро нархш бошад як нарх дастаз мегем бардаро бо чанд сум ака партем ша 25 кам тақимат неса ки муомила дора 125000 сомонӣ боз муомила мешава бардаро ҷа вариантҳо бисёра шумо вариантҳоро интихоб кунед занг бизанед акада вариант бисёра хулас биё рақамо табуг ака 900 чанд 02 12 34 900 02 12 34 ин рақамо ватсап ҳам дора ака маромат бардаро рақамо якам зери навода занг занед алоқа дабрен лайкова дастгиҳо бардаро фаромӯш накунед маромат бардаро Toyota Prado нархи дастас кадом успед кад ошава гарени нархи дастас тимболи 6 тага яъне 6 цилиндра сош 2007 ака 2007 сол бардаро маромат як гирди чарх мезанед танаш шакл аст ката алнеска як мошинча просто як овардаган шав маромат ҳолати тараф бо тимболи запаскои қафода маромат ҳолати тараф хулас бардаро нархи арзанда ва дастрас дар қафо ана электропакет маромат ҳолати салон потолокш тоза 4 дар электроблокировка дар хулас рулш мебел салон шуруб дай бардаро коробкаш боша автомат климат контрол ҳама чиш гуфти гапо 100%. Так ёра шад неса бардаро пешешо нозадаи мотоша накшоим ҳам меша абиё мотор 6 цилиндра меша 4 цилиндра доран 6 цилиндра 8 цилиндра ҳами 6 цилиндра 8 цилиндра хариди зурай тамом нарш боша бардаро акайра чанд сомон 148000 сомон боз муомилаша кадом успетна оша варианти алиш аста ака варианти алиш ҳаме бинем мақсад мега ака биё рақамо табуг ака 551 12 01 01 марам рақамо зер намода занг алоқа дабрӯй